бародари азиз, ҳамин видеоро дига девнам накунем, бозӣ кай. Ҳамин видеоро то охира тамошо кун, финала мефаҳми кай. аксия ки хеле бераҳмона қатъи рӯзи бозира ман баҳри шумо пешкаш мекунам. Тамошо кун бачаҳоча. бародари азиз, 20 дона телефон, қатъи 1 миллион рубл, чиста падарка барои телеграм. Билет мегири, намегири, фарқ надора. Бидро подписаться кун, 20 000 подписчик кунем, 20 айфон, 1 миллион рубл ай шумо. 7 965 754 69 00. Акай Тинкоф Алиай. Қатъи холай сбермо перепутат накунем. Акай Тинкоф Али. ҳозир муроҷиат кушерна. Тона киноми тоҷикона ва стили репакома месозум да кинҷи хона да калени пакалени ленин мора ба оя овар талими ленин хона да тори советиги леми чизе бад да хона калонтар уфтеми. Ассалому алайкум дӯстои азиз, бародаро, апау, хоҳаро, ҳама каса созакен, хубакен. Хуш омадем ба канале ки ба канали нами додарактон фарзанди падари хитон бехайр. Яъне канали хитон шербачон. Братва, нигоҳ кунед, ҳаматон мегане бачаҳами бозии ту мешава, намешава. Ана ки бародари ман бо диққат гӯш кун ки то охири видеоро тамошо кун, якта лайк, якта комментария бинавис ки ман рӯзи бозима гап мезанам. Братано, охири видеоро тамошо кун, переметад накун гуфти гапо. Тамошо кун то охира, гапои муҳим дорам. Братано, рӯзи бозира гап мезанам 100%, братано, 100% иншоалло ҳамин дастгирии шумо боша, бозӣ мешава. Ана ки нигоҳ кунем братва, апау хоҳарои ман. Дар бозии ман братано, бозира бераҳмаш да бигем. 10 дона мошин, шоҳҷоиза Range Rover Velar. Гуфти гапора ин камерачимо ки мошини хушрӯ будай, нав будай. Братано, мошини навай. Солша ҳаматон мепурсен 2021 солай братано. Мошин нав омаги Россияда дромаги. Ҳамин якм растамошка бигем братано, дар номи хитон мешава бародарои азиз. Растамошка ҳамин мошин якм дар номи хитот мешава. Форад мошин форад сехона ё форад пулуш братан, проблема нест. 3 донаи дига Camry 6 сеқошҳои нав. ба ҷои ҳар коми Camry 6 3 миллиони 100% тайёран ждатон мекунад. 3 таи дига Мерседесҳои як классҳои нав раисгар форад Мерседес форад урани пулуш бе мушкилӣ ай 7 миллион ман қайта чақчақ мекунам. Ана ки мегзарем ба қисми арӯсакҳои тенҷ ки ҳаматон ошиқш ҳастен. Шеринар BMW M5 он наша овара гуфти ҳамун немисо ки братанои хели бозӣ якм бор қиқидат мебини, просто кайф ки Шеринар. Шоҳҷоиза Range Rover Velar 10 дона мошин, 300 та конвертҳои пулӣ, ровна 2 миллион рубл дар аздилӣ кайга, 310 дона приз. Аксия 1000 рубл да братано 7 дона билет. 5000 да 40 дона билет, 10000 да 100 дона билет. Нарх 1 дона чипта 350 рубли Урусия брат. Номероро ба даҳанам як доф гуфта мегзарам. 7 965 754 69 00. Картаи мо братано бигем Акай Тинкоф Али ай. Хитон хит кардин шерна Акай Тинкоф Али. И холай сбермо нест. Акай Тинкоф Али ай шер бачо. WhatsApp да бинависонен салом, ҳамаи призо меброя, ҳамаи гап чап меброя. Бо Душанбе Ситияни ҳаст. Бародари азиз, ай Тоҷикистон 45 сомон ай нарх 1 дона чифта, 120 сомон да 7 дона билет. Бародари азиз, апау хоҳарои ман, ман гапа катав дуру дуроз афсонаи бизаки ҷинҷилапо ба шуморо намехонам. ҳамин чизе аст, ҳақиқата мегӯм. ҳамин бародари азиз, ҳозир ман як доф ҳисоб асад кардам, ҳамаша дидам. айрӯи тарзи чихел ҳол бешах падажи. ҳамсоямон брава. ҷоним шаве, драндулет дагам нест. Ана ки бародари азиз, ман ҳисоб асад биё, дил дорам биё, дил майли ту дорад, сазоворам биё.
дӯстои азиз, ҳозир ҳамҷа мо ҳисоб асад кардем. бародарои ҷон, ай рӯи чӣ хел билет рафтестай, мо хулоса бировардем ки аниқ рӯзи ҳами 20 числа, ин ҳами 20 ноябр ин ҳами меомад. Бозира соати 21:00 ба вақти Москва мо пешкаштон кунем. Дигаи хеле баҳонаву маҳонаву гапи чап не. Шеринар билета биги рӯзи 20 числа бидро бозира тамошо ки шербача. Дига ягон гап хабар не. Ҳамҷа ҳозир мара дидестай 7965 654 6900 акай Тинкофарид ҳами дангалаш ки шеринар рӯзи 20 числа соати 21:00 бидро бозира ай канали Бехайб додара ки тамошо ки. Дига ман меистами хеле бача билет биги, апа билет биги. Шеринар бозӣ реални честни мефора тамошо кунӣ. Бозӣ реални ки чиза бур кади меои қабулш мекунӣ. Бидро билета биги рӯзи 20 числа бидро финалша тамошо ки. Тамом ман дига ҳичи намегум, безор шидам. Билет мегирем бигире, нагирем ман мерам ҳафтум этаж фур метавам. Чикор кунам дига охи? ҳамиҷа гаштем гуфта билет бозӣ чӣ шид, бозӣ чӣ шид. Охи шеринар ҳами айтида мара бисёр мефора ки ҳами бозӣ бигзара, тез ман призота биспорам, бозии нав сартам ки аддисами дига бо кор кунам, зиндагӣ ман пеш барам. Ҳамира билетша буд кунанд, ман бозӣ ман бигзарам. Шид тамом, договорились. Рафтем абзорора тамошо кунем, 20 числа вохӯрем.